дар давоми соҳибистиқлолии кишвар дар шаҳри Турсунзода аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ чандин корхонаҳои хурду миёна ба фаъолият шурӯъ намуданд, ки имрӯз ҳамаи он бо истеҳсоли маҳсулоти ватании худ бозорҳои кишвар ва берунро таъмин менамояд. ҷамъияти дорои масораташ маҳдуди шукрона дар шаҳри Турсунзода соли 2017 ба фаъолият шурӯъ намуда, имрӯз он аз ашёи хоми ватанӣ маҳсулотҳои ширӣ истеҳсол менамояд. 11 намуд маҳсулотҳои ширии шукрона, кефир, сметан, қаймоқ, ҷурғот, рajinka, йогурт, чанд намуд маҳсулотҳои ширӣ мо кор фаъолият карда шудем. ҳозир дар давоми 7-8 моҳ уҷа мо ба худ клиент пайдо кардем. Чанд шаҳру ноҳияҳои мисол дурдастро маҳсулотҳои ширии шукрона уҷа расонда шудем. аз сабабе ки мисол соли фасли замистон аст, шир камтарак камёб аст, ҳамин сабаб ҳозир 200-300 литр шир мо ҳамин як шабонарӯз коркар карда шудем. мо мехоҳем ки дар оянда ширро дар як шабонарӯз 1,5 тонна бардорем. роҳбарияти корхона дар оянда ният дорад бар замми ин боз якчанд сехҳои истеҳсоли маҳсулоти ватаниро ташкил намуда, даҳон нафарони дигарро бо ҷойи кори доимӣ таъмин намояд. бояд гуфт ки дар ин ҷо мутахассисон ба кор ҷалб карда шуда, ҳама рӯза маҳсулоти хушсифат истеҳсол карда мешавад. ҳангоми суҳбат бо коргарон дар ин ҷо мегӯянд ки бо хӯроки ган ба маоши хуб таъмин мебошанд. мо миннатдории худро мерасонем бар муҳтарам ҷаноби олӣ, пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат. ҳамин ранги мо соҳибкороро дастгирӣ карданду мисол мо ҳамин корхонаи вай шудем. мо ҳамавақт мехоҳем ки ватани худро обод кунем. мисол моро давлатҳои Россия таклиф карданд ки биёем ҷо кор кунем, мо гуфтем не, мисол мо ҳамавақт давлати худро обод мекунем. ман ҳамчун специалисти соҳаи ҳамин маҳсулоти ширӣ ҳастам. мехоҳам ки ҳамавақт ба ватани худ хизмат кунам. соли гузашта дар ҳудуди шаҳри Турсунзода бо ҷалби соҳибкорон ва маблағгузории мақомоти маҳаллӣ зиёда аз 20 иншооти хурду бузург мавриди истифода қарор гирифт. имсол бошад бахшда ба ҷашнҳои миллии кишвар боз чандин адад сохтмони иншоотҳои дигар, хонаҳои баландошиёна ва иншоотҳои хизматрасониву маишӣ ба истифода дода мешавад. гузориши Хуршед Ҳалимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъотии Навид.